Ассалому алайкум, мухлисои мухлисои Конор Макмирх, мебахшен, Макчикен. Диден гаренитона, диден электриктона. Я удар зада натонист, хоҳари очашмара я удар зада натонист. Да охири бой зебира язна гуфта гирья карда бирафт. Диден, эй, мусулмони хидмонай, мусулмони хидмон, шери нар бо дигай, гап нест. Ҳабибҷон, братуха, ман медонам, ин видеора ту тамошо мекунӣ, гап нестай. Респектуха, уважуха, Муинҷон, тудам, додарҷон, гап нест, дина бойта тамошо кардем, як чӣ роҳат кардем. Это боварии комил дорем ва доштем, то охира дорем. Обод бошед. Ich war 4 Jahre weg zwischen Staub und dem Dreck. Keine Regeln, kein Gesetz. Mein Vater war entsetzt, denn die Anjas nahmen fest. Kopf gefickt, depressiv. Und ich hörte deine Stimme, Mama, nachts, als ich schlief. Ich war dieser Junge, der nur Parasit. Rossa Ruch, Kopf gechillt, ein Stück Paradies. Bruder war fokussiert auf das Bar.